асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ба аҳли оила ва наздикону пайвандони нависандаи халқии Тоҷикистон дорандаи ҷоизаи давлатӣ ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ меҳмонбахтӣ, ки имрӯз 20 майи соли 2022 дар синни 77 солагӣ аз олам даргузашт, изҳори таслият намуд. Дар таслияномаи президенти кишвар аз ҷумла омадааст: меҳмонбахтӣ дар рушди адабиёт ва драматургияи муосири тоҷик хизматҳои шоистаро ба анҷом расонида, солҳои зиёд ба ҳайси раиси Иттифоқи нависандагон, узви Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, вакили Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини раиси Ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон кору фаъолият дошт. Осори эҷодкардаи меҳмонбахтӣ дар байни мардуми Тоҷикистон маҳбубияти хос дорад. Ӯ дар тарбияи наслҳои ҷавони адибони тоҷик саҳми арзишманд гузоштааст. Номи нек ва асарҳои ватандӯстонаву инсонпарваронаи меҳмонбахтӣ дар хотираи мардум абадӣ хоҳанд монд. шаби имрӯз дар шаҳри Душанбе нависандаи халқии Тоҷикистон меҳмонбахтӣ дар синни 80-солагӣ аз олам даргузашт. меҳмонбахтӣ яке аз шахсиятҳои намоёни адабиёти тоҷик буд, ки дар радифи устод лоиқ ба майдони адабиёт ворид шуд ва солҳои тӯлонӣ дар кумитаи садову симо, дар Тоҷик телефилм ва дар иттифоқи нависандаҳо солҳои тӯлонӣ ба сифати раис фаъолият кард. вакили Маҷлиси Миллӣ ва Маҷлиси намояндагони Тоҷикистон буд ва яке аз шахсиятҳои бисёр машҳури ҷомеаи адабии кишвар ба ҳисоб мерафт. марги меҳмонбахтиро аҳли адаби тоҷик талафоти гарон барои адабиёт арзёбӣ мекунанд ва аз ӯ хотираҳои нек доранд. меҳмонбахтӣ ба сифати шоир, носир ва драматург қариб 6 сол дар майдони адабиёти тоҷик хонфарсоӣ кард. повестҳои Хубон, Пирамард ва драмаҳои Шоҳ Исмоил Сомонӣ, Фирдавсӣ, Тилисми Хуҷандро аз офаридаҳои муҳими ӯ арзёбӣ мекунанд. умуман нақши устоди меҳмонбахтӣ дар рушди адабиёту дар фарҳанги мо ва шумо ҳамчун ҳамкору ҳамкасбу ҳамқалам хотираҳотон ягон бардоштатон. марги соҳибдил ҷаҳонеро далели кулфат аст гуфтанд ва бо агар ин соҳибдил мисли устод меҳмон як инсони соҳиб истеъдод, як инсони некбин, некхоҳ, хайрбин ва аз ҳама ҷиҳат дорои сифатҳои баланди инсонӣ бошад, бо бештар далели кулфат аст. дар бораи устод меҳмонбахтӣ вақте ки суҳбат мекунед, аз чандин ҷанбаҳо метавон сухан кард. якум дар бораи устод меҳмонбахтӣ ҳамчун дар бораи як инсон. ман гумон мекунам, ки дар қатори инсонҳое ки ман мешинохтам, инсони хушзамир, некбин, хайрхоҳ, бо ҳама баробар муносибат мекардагӣ, бо ҳама якрӯ муносибат мекардагӣ бисёр кам буд ва ин кас воқеан ҳамин хел инсон буданд, инсони шариф. тамоми ободиҳое ки имрӯз дар ҳам бинои ҳам дар атлоф дар рои меҳмонбахтӣ бунёд гардид, обод шуд, ҳама чиз ҳамин хел одам буданд, ҳамин хел сиришти баланди инсонӣ доштанд. ҳатто меҳмон албатта ҷойашон холис, дареғ ҳазор дареғ ки ҳамин хел одам аз бори мерафтанд, ҷойашон ҳамеша холӣ мемонад, лекин он чизе ки карданд, он коре ки карданд номашони ҷовиданӣ хоҳад мегирад. устод як марди бисёр биозор буд. ҳамчун адиб албатта Тоҷикистонро хуб мешинад, вале ҳамчун шахсият бисёр биозор ва марди софдилу бекина буданд. ҳарчи агар мушкилоте ки мешуд, албатта ӯра мехостанд ки ба ҳазл баргарданд, аммо проблемаҳоро як нав ҳал кунанд. ҳар вақте ки он мехӯрдем ки аслан ки мо дар синни сол агар чи ҳам доштем, тафриқа ҳам буд, вале баробар чун ҳамсоли худ ба ман муносибат мекард ва ҳар вақте ки телефон мекард мегуфт ки Соҷиқҷонов, ман Соҷиқҷонам. хуб мебинам ки мешиносам. хоса ба ҳамин ҳазлу ба ҳамтаричо ва мисли тамоми хонаводаи мо суд меҳмонбахтиро мешинохтам ва ҳамчун бобо қабул карда будам. қариб дар ҳамаи чорабиниҳо тадбирҳо будам. ман хотираҳои зиёд дорам, агар боқӣ бошад албатта сабт мекунам. ҳамчун адиб, ҳамчун шахси
اجتماعی، شخصی که در آبادی تاجیکستان سهم گرفته است و همچون مرد واقعی موجود است. عموما در ادبیات ما در چند سال اخیر تلفات بسیار کلان دارد. یعنی که بهترین ادیبانی که در زمان شوروی ایجاد میکردند و استخوانشان با شعر شاعری و به نویسندگی سخت شده بود از بین رفتند. از این قبیل ادیبان خوش‌سلیقه استاد بازار صابر، مومن قناعت و بسیار بیشتر استاد حسن زاده و استاد باقر رحیم‌زاده و امروز یکی از چهره‌های بسیار نمایان ادبیات تمام استاد عزیز ما مهمان بختی بالام را پدرود گفتند. مهمان بختی هم در نثر هم در نظم یک نویسنده و شاعر موفق بود و هنوز در زمان شوروی همین ایچی بلا نرگس شور دل ما نرگس شعرش را سرنده ها میخواه خانه میخوندن و در توی معرکه حتی همین وای میکردن همه جان و جانان در این خاندان، همه لطف و احسان در این خاندان، به تبریک توی شما آمدیم همه از دل جان به این خاندان. از قبیل همون شاعرانی بود که بعد حسن‌زاده میرشکر لایق بازار این شعرش بسیار معروفیت داشتن در معرکه های مردمی. در باره موفقیت و نوشته های استاد مهمان بختی کمال نصرالله بسیار نازک بینانه نوشته است و اعتراف کرده است که یکی از چهره‌های نمایان ادبیات تاجیک محسوب می‌یابد و خواستاری‌های زیادی داشتند که است به همه برابر، چه به کودک چه به کلان مناسبت بسیار انسان حرمت می‌کرد. سالهایی که ما از ناحیه برگشته بودیم زندگی و از این بود هر بار دیدم به در راه می‌پرسید عزت بک برای تو چی کار در کار، چی خدمت در کار، در کجا کار کردن میخواید؟ من تشکر میگفتم و مینداری خود رو بیان میکردم و میگویم که مهمانی که رفت از عادت قدیمه تاجیکان است که از پش خانه را نمیروبند. ما از پای استاد مهمان خانه دلها را نمیروبیم. او در دل و در یاد ما ابدی خواهد ماند.